ки муваққатӣ дар Русия зиндагӣ мекунанд. Ба як патент дар чанд шаҳри Россия кор мекунанд, баъди панҷум мешавад граница гузашта. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Дар Москав як тағйироти иловаҳои дигар барои шаҳрвандони хориҷӣ шидагӣ ба маълумоти шумо мерасонем. Ҳамина ҳатман лайк монед, бо диққат гӯш кунед. Нафарҳое ки мехоҳед донистан запретҳои шумо кушода шидагӣ ҳаст ё ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, проверка мекунад ки запрет дорен ё не аз Россия. Дар Москав ба муҳоҷирон корти электронӣ дода мешавад. Корти электронӣ ба онҳое дода мешавад ки муваққатӣ дар Русия зиндагӣ мекунанд. Корти электронӣ дар ҳолате дода мешавад ки шаҳрванди хориҷӣ барои гирифтани маълумотномаи тиббӣ муроҷиат мекунад, вале дигар барои гирифтанаш намеояд. Ин кортҳо 6 моҳ ба таври электронӣ нигоҳ дошта мешаванд. яъне ки ҳар касе ки мераванд мақсад дар Федератсияи Русия маълумотномаи тиббӣ гирифтанӣ мешаванд, барои ин ҳуҷҷата дастрас кардан барои муҳоҷирон танҳо ҳозирашда дар шаҳри Москав тасмим гирифтагианд ки кортҳои электронӣ тиянд. яъне дар дохили ин корти электронӣ тамоми маълумотҳо оиди ҳамун нафари муроҷиаткардагӣ ворид карда мешавад. мисол шумо меред маълумотнома гирифтанӣ мешавед, бо тариқи электронӣ дар дохили ҳамун ҳама чиз сабт мешавад. дар ягон ҷо меред ки аз шумо маълумотномаи тиббӣ мепурсанд, бо ҳамун корте ки дар шумо додагианд метавонед мисол ҳамин ҳуҷҷата дастрас шумо кунед, касе ки аз шумо пурсон мешавад. ва дар ояндаҳои наздик боз дар назар астае оиди мигратсиони картаву дигар чизое ки мақсад бояд ишам электронӣ бикунанд ба монанди ҳам кортҳои пластикӣ. хай дар ин мавзӯъ худо хоҳад оли як информатсияи пирратар мегирем ва боз видео карда ба маълумоти шумо мерасонем. зиндаву сарбаланд бошед тамошобинони азиз. камтар комментарияҳои шуморо мехонем. акнун ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳед границаи Қазоқистон бирен, агар номтон дар чорни спискар ҳам бошад, ҳамин одамон метавонанд шуморо аз граница бигзаронанд. номерошон мебирояд дар рӯи экран, қатишон суҳбат бикунем. Суҳроб нависонда. Салом акаи Сорбон, идотон муборак. дар бораи патент камтарак мефаҳмондем. чӣ шид ҳамун қонун? дар бораи агар пешниҳод шидагиро дар назар дошта бошӣ ки ба як патент дар чанд шаҳри Россия кор мекунанд, мо видео карда будем ва гуфтем ки ин аз моҳи сентябр амал мешавад ва идои шуморо муборак бардори азиз, раҳмати калон. Субҳиддин нависондай. Салом ака, суми патента супорида димоҳа ба Тоҷикистон рафта омада метавонам. пешакӣ раҳмат. ҳозиран вақта ягон сума предоплата накунед хубтарай, ба хотире ки ҳозир бисёри нафарҳо вақти Тоҷикистон мебиёянд, обратно рафтанда мисол аз аэропорт мегардонашон ва ҳамун маблағи шумо месӯза баъдан. як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сорбон, ман дар шиноснома печати фалшивӣ дорам. метавонам ФМС равам, патент супорам. агар ки дар ФМС огоҳ шаванд ки шумо печати фалшивӣ доред, во метавонанд барои ин кирдор шуморо ба ҷавобгарӣ бикашанд. яъне печати фалшивӣ доштан дар загранпаспорт ин ғайриқонунӣ марза убур кардан ба ҳисоб меравад. як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сорбон, вазъияти границаҳо чӣ хел бошад? вазъияти границаҳо чӣ хеле ки мо ҳамсуҳбат мешавем қатъи одамое ки ҳамкорӣ мекунем созай. мисол проверкаҳо ҳастанд, назорат сахте, лекин границаҳо 100% ҳуянд, проверка мекунанд, тоза боша, бекамудӣ боша, даромадан мемонанд боз. як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сорбон, мегуфтем ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не? бале, аз ҳамин рӯз сар шид, яъне аз 1 апрел. дигар кас нависонда. Салом алейкум Сорбон, баъди панҷум мешавад граница гузашта ё ки проблема мешавад? пеш аз 30 ҳамин панҷума дар назар дошта бошем, мешавад ки бигзарӣ граница. муҳаммад Юсуф нависонда. Салом, ман дар Россия ҳастам. фарзандам 17 сола. регистратсияш тамом шудагӣ. агар ба Тоҷикистон равем, депорт мезананд. пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки мақсад дар аэропорт аз шумо ҳуҷҷатҳои дигар талаб намекунанд ё ки регистратсия талаб мекунанду агар шумо пешниҳод кунед ва бинанд ки срокаш гузаштагиа, дар ин ҳолатҳои проверка депортатсия мекунанд. лекин бисёри вақт проверкаҳои ҷиддӣ намекунанд. ҳаётов нависонда. Салом акаи Сорбон, патенти маро аннулировать карданд. сентябри 2024 барои медкомиссия нав накарданд. ҳозир бирам Россия патент метиҳанд ё не? пешакӣ раҳмат. аннулировать шидагӣ боша
сентябри 2025 як сол мешава ва баъд метавонӣ ту барои ҳуҷҷат пешниҳод кунӣ барои гирифтани патент. Як сол ту наметавонӣ ҳамин патента дастрас кунӣ дар вақти анулӣ ва чидан. Зиндаву сарбаланд бошен. Саволҳо бошад бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.